ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур азия, хуш омадем ба канали мо. имрӯзанги навори мо мешавад аз ноҳияи шаҳри нав, аз худи ноҳияи дӯстии ҷиликул ба шаҳри нав омадем бародаро. ба хотири чӣ? Ба хотири молҳои босифат. хоб дӯстони азиз, агар дар бозори қумсангир дида бошен, амраҳи ҳамин фурӯхта шудагиай чанд 70 чанд ҳазор буд, 72 000 сомон амраҳи ҳамин фурӯхта шудагиай дар молбозори қумсангир. Неки вай дигонигзои буд бародаро. Иам партияи ҳамун молоай, амраҳи ҳамун молоай бародаро. И бародаро якум даст ҳамун молоро овардагиай, 50 чанта 60 чанта овардагием гуфт. Ай ҳава ина и ахирон шая ҳамхел барои хонааш гирифта буда, бо пул зарур шудагия фурӯхта истай бародаро. хоб навора сар мекунем беғарзаи бо чи аста яте дига айширски, яте дига айширски ваям душо ҳамхел дусаладор лимузин бачадор. ҳозир аввал ира навор мекунем, баъдан вайша бародаро навора то охир тамошо карда маълумотоша бигирем, баъдан харидори аниқ шуда занг мезанем. хоб дӯстони азиз, анаи гусалашаи мода тоза швед. хоб аслан таи ин моло аз Европа омадагиай бародаро, через Россияй якчамо пеш. Дилтон пур боша аз нашоти саломатиш дигараш. Мана гусалаша бинед. хоб бақувват хушрӯ иншолло ранги очаш моли калони зур мешава. анаи бака тамошо кунем бародаро. анаи бак шир шавози ман мегӯям, шумо хай бовар кунед, хай ихтиёртон. 30 литр шир доштааст, 20 литрша меҷӯшида дар ҳамин хона, 20 литрша меҷӯшидааст. хоб мондагиша гусалаш мехӯра. хоб ду вақта бародаро 30 литр шир дошта, ина 20 литрам буҷӯшен ду вақта. 100 фоизаи ҳамин шведи тоза оз бо чиёшам ҷӯшидаву дандоноша дигарша мо ҳамаша нишон медиҳем. аввал ҳамин бакша якбор хушрӯ тамошо кунед. хоб ҳамин саҳар ҷӯшидагӣ нест, тамом. ҳамин шири як вақташа мана бародаро мулоима кард, хеле сахти баъд шидагӣ нест. ӯ маълум ай ку мисол ду вақта бошад дига хел меиста бакаш, як вақта дига хелаку мефаҳмидагӣ бо мефаҳмад, шарт нест. мана хоб гусалашам ози бо исусу ра гардонда нишон метему. ина як бор дига тамошо кунед, тоза швед, машолло молай. хоб ака як бор ҷӯшида вай када нишон метем, я улум мекунӣ ё ҳам хел. мана ҳар чоршаб хушрӯ аҳамияти осонҷӯш. ин мол чиста барои одамое ки мол мекунем гуфтагиҳо боша. ина марҳамат барои молкуноай. хоб гусалаш мода як дандонша бинем ака. анаи дандонош хоб ҳоли ҳамаш вай шидагӣ нест, дандонои калон шидагӣ нест. 6 тай буда. хоб дигар ҳоли дандонои гусалагиш ҳастай да мақсад. ҳоли дандонои калона майда майда бировардеста. се ё чорума? ё сеюм ё чорум мешавад гусалаш. хоб гусалаша чанд рӯза гуфтем? 30 чанд? 30 рӯза? 32 рӯза гусалай бародаро. гусалаш бо и полни чия назорати духтур да иншолло бо хариб шидагия ки бордор карданда. хоб ҳама лечени дигараш мисол ҳамаш мутобиқи вай омодаистада барои бордор кардан. метонем сунниям монем, метонем намхел табиӣ қатъиям монда мешавад. я ра гардонем ака, исусият ра гаштанша бина. аввал як гусалаша чико ака алоҳида кунем. ҳар душам учабача машолло молай бародаро. ба хотири намин намуд зотҳо як лайкора мезанем, баъд дар комментари машалло табаракалло нависта монем. анаи гусалачаша шид ака сартеша ё сарте ё бастамон ҳаки я очаша бинем. рафтем бародаро ра гаштанош машалло молай тоза швед, хуни тозаш гуфтема тавш аз Европа омадагия бародаро. тавш Европа хуни тозаш шид биёр ака. ина бо ай пеш.
бакша тамошо кунед. хоб ана акнун бародаро мегзарем нархаш. нархша маслиҳат кардем. гуфтем ки аввали видеода амраҳи ҳамин дар молбозори Қумсангир 72000 сомон қатъи 2 гусалаш савдо шидагия бародаро. хоб ана ира и бародар 68000 сомон монданӣ буд. қай маслиҳат кардем, фаҳмондем. дуруст фаҳмид бародаро. 65000 сомон мемона нархша. боз ҳам муомила дора. даставкашам карда метиҳад бародаро. агар баъзе одамои боша ки қимата эҳсосӣ гуфтанӣ бошед, ҳами бародар чанд сумда надодагиша ина мепурсед, чанд сумда надодагиша шумода гав мезанад. анами конкретни харидор аст, лекин савдошон туғрӣ нагирифта барои ҳамқа. хоб 65000 сомон конкретни муомила дорад, даставкашам карда метиҳад. ана акнун мегзарем ба гови айширский бародаро. тамошо кунед, ҳардушам баъдан харидорӣ мекунем. хоб дӯстони азиз, анаи гови рақами 2 айширский парода, гови гигант. ишам иш буқача дорад бародаро. мана и ё ай лимузин рафтагия ё ин ки ай швед рафтагия. мана и мол бародаро, касоне ки мепурсанд боду ҳавои ҳамиҷа мутобиқ ҳаст, и гова ай ҳамиҷа харидагия бародаро. и гов ҳамиҷада гаштаги мол. хоб биркаш иам рӯ будааст, мумкин тавш ай Россия омода бошад. хоб бо дили пурда нашоти вайш мутобиқ буданаш. хоб ишам ҳам хеле гусалаш хоб буқача. ҳозир як бор ҷӯшида нишон метем. як бор нишонти якам. ира сечоча гуфтӣ на? ин сечочае буда бародаро, неки хурданашда умуман гап нест, ранги динозавр мехӯрдааст. хоб мана тамом ҳар сеташа дидем бародаро. хоб чанд литр ши дора гуфтем? 16. бо хушрӯтар нигаҳ кардем, бо бисёртар мешавад бародаро. хоб ӯ швед 20 ҷӯшидаста, ира 16 бародаро. хоб чӣ санҷише ки дорен, миёен ҳамиҷада месанҷен, чӣ гарантияе ки ҳаст, ҳамиҷада метиҳад бародаро. хоб ҳамиҷа омода баъд вай мекунем. ирам як дандонша бинем ака. як бора дандонша. ай дандоноша бародаро. марам шидака тамом қабул. анаи гусалачаш буқача. хоб як бор ра гардон ака. як бор рагаштаноша бинем, баъд нархошам гап мезанем. хоб ина рафтем рагаштанош. хоб вазни зиндааш бародаро ай 600 боло айдаи. ай 600 боло. хоб як плюсаи дигарша гуфтан ёд биромада. и буқа рафтагиай. 19 да гуфтеран рафтагиай. ҳамин 19 марда буқаи тоза сементалда рафтагиай. ӯ сементалам бароварда нишон метем дар кор шава. мана корпусу, пеш қафо, қаду қомат ҳамаша бинед. хоб нархша чанд пул мемони ака ира? арзонтар монӣ намешавад? 45000 ина гуфтаса, ина бо 43000 бародаро. муомила дора. даставкашам ташкил мекунад бародаро. муомилаш камтар мешада бародаро. ҳамира ина мо пешай нарх монда, ина кашокаш карда бо мондесте маслиҳат карда қатъи бародар бо ҳамаша ба назар бигирем. хоб камтар муомила дора, даставкашам ташкил мекунад. хоб дӯстони азиз, анаи дуюм гов буд. ҳозир баъди якта буқаи сементали тоза ҳаста, вайшам мебарем. нарх туғрӣ бигира барои наслгирӣ вайшам савдода мемонад. хоб анаи буқарам анаи говам ай ҳамон ҳозир сементали ки нишон метем ку ай ҳавай мондагия 19 марда бародаро. видеош ҳаст, касида дар кор бошад нишон метиҳад соҳибаш. ина рафтем дӯстони азиз. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. машаллоҳ, мана сементали тоза барои балешикои сементал. хоб бародаро ай ҳами қарра ҳидур ба хотири ҳами сементал, ба хотири ҳами швед омада. машаллоҳ тоза бародаро. ин сементал дар ҳамиҷа таваллуд шуда, дар ҳамиҷа калон шидагиай. аз ҳамин фермаи агросаноат биромадагиай бародаро. тавш мана сементали тоза. бисёр кас мепурсанд. ида бародаро париданашда гарантия.
париданаш гарантия. Ҳамиҷа полни молои қишлоқа ҳами бо қадам мемондааст 100%. бо ҳавай нигаҳ накарда бародаро и танаи ира бинед. хоб хеле харобу вай шидагӣ нест. 100% шида истодагиаш чотка шида. Таи 2 сола будааст буқа. таи 2 сола ира гардан шавем беҳад гардандор. ҳами аз хунои тоза шайда балешикош боша. ира аҳлиша намегӯянд. Як одам ба ҳузур ҷетак када мегарда. Бемалолай. хоб шох надорад. Безопаснее мақсад. хурдан саломатиш созая иншоалло 100% бародаро гарантиш хати. Як рӯзда. Як рӯза ма 10 кило кунҷора мезадааст як рӯзда. хоб паридаништам гарантия, хурдан саломатиштам. барои гӯштам агар бонӣ кардани бошин 100% барои зот бигиринам. иншоалло ягон одами молдор боша дорини молода паршута мемонед. парида мегарда 100% гарантиш хати бародаро ҳама тарафа. нархш чӣ хела ака? килобаркаша? хоб дӯстони азиз, нархш килобаркаш. Симентали тоза. иншоалло ки нархш 100%. И бародар нарша гуфт, ма дига рум нашид ки арзонтар кун гуфтанда. 62 сомонӣ тарозуда монда метиҳад бародаро. иншоалло ки барои симентали тоза нархш 100%. ҳоли 2 сола шидагӣ нестай. таи 2 сола рафтестай майда. Мана марҳамат. ҳама тарафа туғри мегирад. нархшам дигашам. хоб 62 сомонӣ гуфтем мана. кадом гӯе ки маъқул шид бародаро, ина рақамҳо дар рӯи экран мешавад. дута номер мемонем. ҳам ватсапу ҳам прямой. иншоалло ки беҳтарин зот молоай. шведшам, айширскишам, сименталшам ҳамаш 100% молай. нархошам иншоалло ки соз шид ҳамаш. барое ки чанд савдо шидага ҳам хел моло чӣ хел шидага ҳам ай ҳамаш хабар дорем. ҳамира хел тарозуда исосуша монда. ҳамаша расчёташа гирифта баъдан монда истем. болои вай даставка дора, муомила дора. ҳамаш дар назар гирифтагиа бародаро. хоб дӯстони азиз, касе гирифт барака ёва. хоб хонатон пури гов мол шав, фақат ҳами говҳои хушзоту говҳои зур. саломат бошен. ҳамада барори кор.